Дӯстони азиз, пеш аз шурӯъ кардани ҳамин влог ба шумо мехоҳам ҳамин як канали хоҳармона бигем. Ҳозир шавҳараш ки пеш мебара, иншолло ки ҳамин хоҳарҷонмон худаш биёя. Дар Тоҷикистон ай бирава, вақте ки Россия каналша бо мегира. Занои муҳтарам, касе ки обуна мешавад, дар инҷа метавонед шумо инами хеле куртои зебо, пасудаҳо, курпачаҳо пешкаш мекунад ва адрес мемонад. Шумо ҳатман метавонед заказ кунед дар инҷа ва барои аввай баҳри шумо пешкаш кардестам. Дӯстони азиз, ҳатман обуна шавед, дастгирӣ кунед, айноми канали мо салом расонед. Иншолло ки пушаймон намешавед. Касе ки ба дигар каналҳое ки ман реклама мекунам подписаться мекунад, ай шумо бениҳоят миннатдорам, беандоза миннатдорам. Ва гоҳ одамое ки менависанд, мо обуна намешавем, майлаш и фикри шумои, дӯстони азиз. Шаб бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем, хубем. Чӣ хеле ки дар видеои динанина гуфтум, ишаб инами макаронро тайёр мекунем, удон, макарони удон. Дӯстони азиз, барои тайёр кардани и ба мо лозим аст гӯшт, сабзӣ, бояд хай инаи чи дӯст доштаи шумо, сирхша мебуд, надорем сирхш, дута савза гирифтем майда майда, дута пиёз, баъд ида кукурузи дар кора. Амира бисёр пурсидеста будед, ина ози мекушоем ятша барои дами андохтан. Баъд иҷода об мондам, намак дохтумша, ина ҷӯшидестай, ира мегирам, меандозам, меҷӯшонам, баъд ба оби хунук обгардон мекунам, как ҳамо чӣ борин обгардон мекунам. Иҷа нанависагиай чанд чӣ хел об ҷӯшонданаш. О, ина иҷа нависаги буда, 11 минут, ина иҷа 11 минут бе крышка гуфтагиай. Баъд дар огони паст ҳозир мегирим, меҷӯшонамша. Хулас, баъд чӣ мекунамша? 11 минут меҷӯшонам, ира мегирам, оби хунукати обгардон мекунам, баъд инаёра жарить мекунем. Бо мо бошед то охири влог, тайёр мекунем. Инам хеле дохтум, дар алои паст мондагиём, хай 11 минут буҷӯша, баъд гирифта обгардон мекунамша. Баъд чӣ мекунам? Баъд хай усунша тайёр мекунем. Ва якду кас дар комментария нависта, ки ҳамин влогҳои шумо вообще маъно надорад. Хай, дӯсти азиз мешӣ, душманҷони азиз мешӣ, чӣ мешӣ, намешӣ, маъно надошта бошад, тамошо накун, маҷбурӣ нестай. Бизгарон яктай видеои ба маънеро тамошо кун. Ҳечи намегум, та чӣ намекунам, зиғ намешавам. Марҳамат, чизҳои маъқулитонро тамошо кунед. Мо ҳам ба хумон бо дорем одамое ки мо маъқулемшона, видеои мо маъқулай тамошо мекунанд. Дӯстони азиз, ина тайёр шид, ранги макарони хумонаӣ, звола мегирем ку, ранги зволаи хумона. Ина кеми хумон мебарем, ҳамаш ячин ячин намеояд, лекин ячина ҳамаш пухтай. Ози мегирамша, инҷа боша, ина ира шикойдум, беҳтарина ранг ҳамон банкҳои чи. Ҳатман тайёр кунед, дӯстони азиз. Касе пурсидааст, чӣ хел меояд, ҳам напаридам, ба маззакай. Маҳсулотошо боша ба дар роғани гарм, дар ҳарорати баланд тез тез бирён мекунем. Хай, гӯшта то пухтанша, то сурхак шиданша, пиёза кати сабзӣ, сабзиро оли реза мекунам, ранги ош майдатарак, ирам ранги амо сабзӣ реза мекунем. Гӯшта жарить кардестам, сабзиро реза кардестам, хеле хай жарить кардам. Бо охирон ба нишон метем жарить кардагира. Инам хеле сирхак бирён шид, мебардорем. Гӯшта ки гирифтем, дар ҳамон роғани гӯшт дар аввал пиёзо меандозем. Як 2-3 дақиқа бирён мекунем пиёза. На гӯшта гирифтем. Инам хеле хай 2-3 дақиқа гузашт, бод сабзиро меандозем. Равғанаш дидам камтарак бисёртар дар чашмим гирифтем, иқақша камтаракша гирифтем. Анаки сабзирам бирён мекунем. Ирам 2-3 дақиқа то ҳамун мулоимак шиданаш. Баъд инаи баргалирам ҳам хеле реза мекунем. Баъд ман нагуфтам соевый соусам меандозем. Ҳозир вақте ки ҳозир инаи бирён шавад, дар алови тез мекунем, ира дар оташи тез. Чанд қа баланд бошам қисӯза. Хеле то дода мегирем ки насӯза. Бо дар газ боша беҳтарине. Алов дада. Манам хеле хеле перецам андохтам. Баъд қариби ами охироне ки сабзиро қатъи пиёз бирён карда будам, камтарак намак кардам. Метавонед намак переправа, метавонед намак переправа кунед. Заряд телефони ма беҳад кам монда. Намхеле камтарак гирам аз 3-4 дақиқа ишам бирён мекунем то мулоимтар шидани ами переца. Баъд соевый соус меандозем. Дӯстони азиз, ана хел чиам мулоим шид, перец баргалский. Ҳозир соевый соус айнами байнами қошиқ дута қошиқ меандозем. Ба қошиқи калон. Намхел дохтум, касе ки намедона соевый соус чай. Ҳам сиёҳаю ҳам ҳаме дигар шура. Барои вай агар нағз набинед намак дора, ҳами сабзиро қатъи намак накунед. Вообще хиро омадастае. А бояд ду кас нависта ки иқа нахан, ханда намезебад. Хай ту барои ӯ наханда, барои мо биханд. Хандодам маъқулае ки. Дар пеш ман боша бан механдам, набошам ино боша намехандам. Кай дар влогҳо механдидам? Ман набудам, гира кардам ман истода. Инам хеле хай чӣ кадар мегирем, аралаш кадар мегирем, як 2-3 дақиқаи дигаву баъд гӯшта меандозем. Инам хеле хай гӯштшам дохтум. Я 2 дақиқаи дигарам хеле аралаш мекунам, баъд макарона меандозем. Аралаш бо аралаш аралаш. Хай бигам бигам намегуфтагиам бисёра гапҳои хушур менавистагӣ. Дӯстони азиз, анам хел хай макарона дохтум. Як ҷоя мекунем ба ҳамун тагангиёш, ба ӯ чӣ намеша. Ма ба вилка мехоҳам як ҷоя кадестам, бо наконисам. Дар пети ҳамун дар гирифта истодагӣ намекушем плитарам, хеле як ҷоя мекунем. Бай ҳама боло чиро мерезем? Кукуруз. Кукуруз авӣ карда буд, ман нест чӣ хӯрдам. Инам хеле мерезем, як ҷоя мекунем, як 2 минути дига местем, баъд хӯрокмон тайёр мешавад. Плитата буксия мешавад. Ҳами тавсия беста тайёр мешавад. Плитаро букуши боя 5 минути дига рингаз карда места. Дӯстони азиз, ин ҳами кукурузое ки ҳозир дар ҳами андохтем, ин ҳами ки манижа маҳкам кардаги кукурузое. Гуфтам ди? Ҳозир мехӯрам. Ҳозир ма аку як бор дигар нишон метавон гуфтем, бухӯрам. Чётко омодагиай. Намепарида мекунад. Ай магазини ҷои бамаза омодаем. Ягонташ чӣ набошад? Та бамазаем. Касе агар маҳкам кардагӣ нест, ҳам хеле банка маҳкам кунед. Ҳам хеле месода ки шураки. Баъд як салати калон када мешиди, салати бисёр да ягон маърака. Яташа мешкои, рафта кукуруз намехара, бисту чанд сум да амиро мешкои. Ҳам хеле. Хай, апо, хоҳарои азиз, бахшиш, хай, ягонта агар ҳомиладор бошед, чафчаф кида хурсанд, бахшиш. Дӯстони азиз, ина хӯроки мо тайёр шуд. Ба мо иштиҳои таом. Касе хӯрдаест, ба шумо ҳам иштиҳои таом. Ҳаминҷо бошад, видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Хайр, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, дар охири видео ҳамира мемонам. Ишав як қути маҳваш гуфт, ки моро муаллимамон гуфтагиай, пага чаепитие дорем, мад ягон чи бипасоча. Баъд гирифтем, хеле як торт пухтем ша барои кӯдакои. Кӯдако нағз мебинанд гул, пул, хеле чизоро. Барои вай инам хеле як тортак пухтем ша. Кати шавару мардумон оро додем ша. Ма пухтум, амара тайёр кардам, баъд омадем, мардумонам хеле оро додем ша. Сильно яркий кардем, барои кӯдако нағз мебинанд яркий ро да. Барои вай хеле салатовый, розовый, яркий тар кардем. Маҳваш гуфт, мада радуга ку. Баъд гуфтум, аку радуга бисёри бад, бисёри бад ранг дар кора. Барои вай якам меқ кардем. Инем хеле. Хай, шумо баҳо битед торти чаепитие ра. Инем хел. Хай, дӯстони азиз, дар охири видео миро мебинем.